Не, нишон не. Съёмка кина меги. Ман ҳамира гуфтам, ягон бародарода пешниҳод кунам, ки ҳамаи хе чизои советӣ ана ҳами ака дорад дар ҳами бозори Сафариён. Ҳами чизотунам Ютуб, Ютуб дамо дорем. Ҳам ино. О, бузург. Хене хлебница. Ма урус хати чақчақ кардам. О. Ма ози номротон мегирам, дар тори экран мемонам, зангтон мезанам. Кани, хай номерош буда ина. Фақат светия ремонт мекунед, а? Запчасто ҳама ҳаст. Фирма Bosch, Panasonic, Philips, Scarlett ва ҳама намудаш, Тифало, Пифало ҳамаша дорад. Ҳамаш ҳаст фирма. Ина бачо, ина кадоми желание дора, ина хеле чизо ремонт мекунад, ҳамаш ҳаст, ноумед намерен. Самое главное, нишон такар возврат не подлежит, хушрӯ биёя. Ин бисёр хлебница бисёр мепурсанд. Ана. Ҳама запчасто буда. Шурӯъ бинем видеоро. Масалан, бо мо бузург буд, бисёр гуфтем, ки ами сомонтиҷи парту бачам, ки навзон кӯрӯи ма сис чи дестаи хел намерафтем. Аз сомонтиҷи вақте доштам ку, бовар мекунам, ҳафташа ду кас, се кас меомад аз сомонтиҷи. Беғаза телефон, да? Инам хе видео та мардум тамошо мекуна, ака. Инам видеора чӣ чизе дар кор айша, ана уже мефаҳмидагиш мефаҳма, баъд тамоз да мебуроя. Инам ҷа адресо дар тори экран мебурам. Ана амҷа хай автовокзал о бозори Сафариён, хай мефаҳмидагиш мефаҳма, инҷа гуфтагием, о дар якумш мегем. Чормағз, хурмағз.